салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясия яробун, Фарзона имнида. Субҳатон ба хайр бошад дӯстон. Имрӯз ман сафари корӣ дорам, яъне ба командировка рафта истодам ба шаҳри Сеул бо раиса амон. Насиб бошад то Сеул аз шаҳри мо 3-4 соат аст. рафта корҳоямонро дида боз бармегардем ба шаҳрамон Тегу. То ба шаҳри Сеул расидан дар роҳ ба саволҳо ҷавоб мегардонам. Пеш аз ҷавоб гардонидан ба саволҳоятон сараввал миннатдории худро ба ҳамаи шумо подписчикону дӯстон мерасонам барои суханҳои неку, барои ин қадар меҳрубониятон. Салом апа, ман шаҳрванди Русия, визаи туристически қати равам, баъд ҳам 2-3 сол монам мешавад? Бале, метавонед. Насиб ҳамин 1 апрел роҳ кушода шавад ва визаи туристӣ нею бе виза муддати 2 моҳ метавонед ки биёед. Ман низ ҳамин хабарро интизор будам ва то кушода шуданаш низ мунтазир ҳастам, чунки падару модари ман, яъне мо низ оилави шаҳрванди Россия ҳастем ва ман падару модарамро хеле ёд кардам, хеле пазмон шудам. Аз ҳамин лиҳоз ман низ интизор ҳастам ки тестар ана ҳамин кушода шаваду баъд аз 1 насиб бошад ман падару модари худро ба ин ҷо даъват кунам. баъди даромадан ба Корея метавонед ки ба кор даромада визаи корӣ гиред ва ё донишгоҳ дохил шавед. ҳамин суханро қариб ки дар ҳама видеоҳо гуфта истодам. 2-3 сол нею чӣ қадаре ки мехоҳед истода зиндагӣ мекунед, ё дохил шуда ва ё ҷои кор даромада виза гирифта баъдан чӣ қадаре ки мехоҳед зиндагӣ мекунед. Ин аз нақшаи шумо вобаста аст. Ассалом апаи азизам, шуморо бо Наврӯз ва омади моҳи шарифи Рамазон табрик мекунам. Ба шумо як савол доштам. Айни ҳол дар Корея вазъият чӣ хел аст? Як бародарам 2 апрел да Корея меравад. Камтар маълумот диҳед. Ташаккури зиёд ба шумо низ. Наврӯз ва моҳи мубораки Рамазон фархунда бошад. Айни ҳол дар Корея вазъият аз ҷиҳати COVID-19 каме нотинҷ аст, яъне касал бисёр ба монанди гриппи оддӣ шудагиайда ҳама касал шудест. Дигар вазъият бошад тинҷу ором аст. Бародаратон беташвиш омада дароянд ба Корея. Фарзона, шумо нагуфтед ки бо паспорти Россия ба Корея омада мешавад то муддати 60 рӯз. Кору фаъолият кардему, яъне баромада омадем аз Корея, баъд муддати чанд моҳ дар Россия истода равем мешавад. Мехостам дар ҳамин мавзӯъ равшантар мефаҳмондед. Худо ёру мададгоратон бод. Дар 1 сол 3 маротиба омада метавонед, яъне омада 2 моҳ меистеду меравед. 2 моҳ истода баъдан баргашта боз ҳамон ватанатон ба 2 моҳ меистеду баъдан боз медарояд дар Корея 2 моҳ. ана ҳамин хел дар 1 сол 3 маротиба метавонед ки биёеду биравед. Ассалом апай Фарзона, маслиҳат медиҳед ки забони кореоиро бо забони русӣ омӯзам ё тоҷикӣ ва шумо ба кадом забон омӯхтед? Ташаккур. Додари азиз, кадом забон ба шумо фаҳмои оддӣ бошад, ба ҳамон забон омӯзед. Шумо танҳо барои ёдгирии худатон меомӯзед. Кадом забоне ки шумо ба қулай бошад, ба ана ҳамон забон омӯзед. Забони тоҷикӣ аст ва ё забони русӣ. Ман бошам ба забони тоҷикӣ, забони кореоиро омӯхтагӣ ҳастам. Салом апаҷон, забона намедонем чӣ хел кунем, билет чанд пул меистад? Апаҷон, ман гражданини Русия мебошам. Ду гуфтеду дар 2 моҳ чанқа кор мекунем. Сум надорем, чӣ хел равем ва забонро намедонем чӣ хел мешавад апаҷон? Ростига ман намедонам дар ин саволтон чӣ ҷавоб диҳам. Масалан, сум надорем чӣ хел равем ва ё ки забонро намедонем чӣ хел равем. Забонро каму беш бояд ки ёд гиред, каму беш бояд донед, чунки вақте ба Корея медароед забонро надонед хеле мушкил аст. Бисёри одамон даромадагӣ ҳастанд, аз ҳамин надонистани забон бисёр мушкилӣ кашидагӣ ҳастанд. Барои ҳамин барои азоб накашидану озод гаштанатон каму беш камакакам бошад, ақаллан ҳамин саршавии забонро камакак омӯзед ки куҷо рафтанатонро донед. Билеташ акун аз роҳ вобаста аст ки ба куҷо меоед. Ба Корея прямой рейс нест. Через Қазоқистон аст, через Турсия, через Узбекистон, через Дубай ҳамин хел мардум меоянд. Через Дубаю Турсия қимат аст. Через Қазоқистон ҳам айни ҳол ана ҳамин хел аст қимат. Чанд шиносое ки ба наздикӣ ба Корея даромаданд, через Дубай ва через Қазоқистон қариб ки $1800 гирифтан билета. Через Узбекистон бошад $700-800 аст айни ҳол омадан. Акнуни аз вобаста аз роҳ аст ки масалан як боло меравад нарх, поён меравад. Ман ба шумо аниқ гуфта наметавонам пули билетро ки чӣ қадар аст. Вай пасту баланд шуданаш мумкин аст. ҳамин қадар мегӯям ки аз $800 сар мешавад. Маош аз $1000 сар мешавад. Маоши миёна аз $2500 то $3.5 то ба $4000 ҳам меравад. Барои Корея рафтан кадом забон важнияй апа?
барои Корея омадан албатта ки забони кореягӣ муҳим, баъдан забони англисӣ ки дар Корея мардумаш ба мисли худамон ки забони русӣ яъне дуюм забони мо аст, ба корейцо бошад забони англисӣ забони дуюмашон аст. Аз ҳамин лиҳоз забони англисиро бештар истифода мебаранд, лек асосан ба забони корейскӣ гап мезананд. Ба забони русӣ бошад дар ин ҷо гап намезананд. танҳо шумо забони русиро дар ин ҷо бо кӣ истифода бурда метавонед? Ба ҳамон дӯстоне ки масалан аз Қазоқистон вомехӯред, аз Узбекистон, аз Қирғизистон, ҳамон дӯстое ки масалан ба монанди худамон забони русиро дар ҷои дуюм истифода мебаранд, ана ҳамоно қадри шумо метавонед ки дар ин ҷо истифода баред, вале бо корейцо бошад танҳо бо забони кореягӣ. салом алейкум, ман забони англисиро медонам, чӣ гуна он ҷо равам? Илтимос ҷавоб диҳед. ҳамин ҷавобро дар ҳама барномаҳо, дар бисёри ҳамин прямои эфирҳо гуфтагӣ ҳастам ки то ҳол шартномаи корӣ бастагӣ нест Тоҷикистону Корея. Аз ҳамин лиҳоз омадан ба Корея ба визаи корӣ мушкил аст. бисёри одамон ба воситаи дохилшавӣ, инчунин ба воситаи ҳамин расистский паспорт медароянд. Аз ҳамин лиҳоз визаи корӣ қатъи омадан мушкил аст. салом алейкум, хеле гап нест, апа Южный Корея маҳкамай. Ман аз пеши худам ягон хабарро тасдиқ накарда ба мардум намегӯям. аввалаш. дуюмин ки ана ҳамин хабар дар саҳифаи посолствои Россия дар Корея баромад. Ба мардум хабари хушро баъдан дода гуфтам. интизор шавен, шояд ҳамин хабар хабари аниқай ки масалан гуфтагиян аз посолствои Россия дар Корея. Камакак интизор шавед, хе тайёрахӯрӣ накунед. интизор шавен, шояд ҳамин чиз аниқ шаваду барояд. бисёри ҳамин мардум тайёрахӯранда, ҳамин чиз бояд шуд, бояд пагоҳда кушода шавад ё пагоҳда ҳамин кор бояд шавада. интизор шавен. ҳамин хабар ки дар саҳифаи посолствои Россия дар Корея ки баромад, шояд ҳамин чиз аниқ аст ки баромадагиай. Масалан мардум бе ягон хабар, бе ягон чи тасдиқ накарда намебароранд ку. Оно ки дар саҳифаи худ ҳамин хабарро гузоштанд, ман ин хабарро дида аз саҳифаи махсусан аз онҳо гирифта баъдан дар канали худ хабар додам. Чаро ман нелегал ҳастам, аммо тавонистам чашмамро оператсия карда, тавонистам фақат сум додам. Шахсоне ки нелегал ҳастанд аллакай медонанд ки дар Корея зиндагӣ кардан чӣ хел мушкил аст. ана ҳамон тоҷиконе ки дар шаҳри Ансан ҳастанд, 75 нафар, қариб 80 нафар, ҳамашон нелегал. медонед ки ман бо чанд нафари онҳо ҳам суҳбат шудагиам. баъд аз канал кушодан ҳамашон ба ман менависанд ки пушаймон ҳастанд барои нелегал шуданашон. бемор шудагиан, аз по мондагиан, аз миён мондагиан. барои ҳамин ба ман гуфта буданд ки мо хато кардем. шахсоне ки меоянд ҳамеша гӯед ки легал на, яъне ки қонунӣ биёянд. ғайриқонунӣ меоянд, бемор мешаванд, балница рафтан ба азоб мекашанд. иш паспорти иша гирифта мебарад, иш паспорти иша гирифта мебарад. чӣ дар кор ҳамин хел зиндагие ки масалан озод гашта наметавонӣ, ҳама вақт дар тарс ҳастӣ. ман чанд бор гуфта будам ки ман танҳо мехоҳам ки ана ҳамин тоҷикон танҳо бо роҳи ҳамин қонунӣ биёянд, яъне легал наомада кор карда раванд, азоб накашанд. вақте ки якта дута ҳамхи бисёр омад, ҳамашон азоб кашида баъдан ба ватан баргашта оҳиста оҳиста саломатишашон бад шудан мегирад. ман танҳо мехоҳам ки ана ҳамин тоҷикон танҳо бо роҳи ҳамин қонунӣ биёянд, яъне легал наомада кор карда раванд, азоб накашанд. мо ба шаҳри Сеул омада расидем. моро ба хӯроки абед овардан насиб хӯрокро хӯрда, баъдан аз қафои кор мешавем. ин хӯрокро 100% мегӯянд, яъне ки мардуми Корея ҳамеша машғули кор ҳастанд, хӯрокро хуб хӯрдан наметавонанд. барои ҳамин дар чунин ошхонаҳо омада, яъне хӯроки оилавие ки 100% тайёр шудааст, ба мисле ки модар дар хона тайёр мекунад ва чунин номгузорӣ кардан ин хӯрокро. худам дар Сеулу
дилам дар кӯдаком кашол. Мо корро дер тамом кардем. Дер шуд то ба тегу мерасем ки соат 8-9 шаб мешавад. Шавҳарам бошанд ин ҳафта шабона кор ҳастанд. соати 7 кор мераванд ва гуфтам ки кӯдакоя бурда дар ана ҳамон ҳамсоя ки ветнамс аст ва бачааш бо бачаи ман дар як садик дар як группа мехонанд. Гуфтам ба хонаи ана ҳамон кас бурда гузор, чунки одами хуб аст ва кӯдакро низ хуб нигоҳу бин мекунад ва ман баъдан баъд аз 1-2 соат расида боз кӯдакоям ман мегирам. аз сабабе ки ҳамсояам одами хуб аст, ман ягон фикр намекунам. ба ҳазор корҳоямро тамом карда баъдан меравам ба хона. хуб мо омада расидем, кӯдакоя гирифтам барои нигоҳ кардани кӯдако. Ба ин ҳамсоям, яъне ба ин зани ҳамсоя як клубник харида додам ва сабт накардам инашро, акун аз рӯи одоб нест. баъдан кӯдакоя гирифта ба хона даромадем. хуб дӯстон, дар ин ҷо бошад бо шумо хайру хуш мекунам. дар паноҳи худо бошед. бо саволҳои иловагиятон бошад дар комментария нависед, насиб хонда ҷавоб медиҳам. дар паноҳи исмати худо бошед. ёробун то ман наё, аньён.